Ассалому алейкум дӯстон ва бародарон. Хуш омадед ба канали Саид ТВ. Бародаро, лайку подписатсияро фаромӯш намекунем. Чои буқачадор навзоидаги иншаллоҳ ки мебаре шир мехӯред. 8 литр то 8 литр дар ҳамин хона ҷӯшидеста наймоло. 8 литр шир додеста. Як бор раҳгардию синаву парш як бор тамошо кунем бародаро. Каша мана бародаро, як бор раҳгардию гашту гузори мола тамошо кунед. Паҳми мола, сина халташа, мана сина халти ба маъни ҳам дора, қадду қомати фасон ҳам дора. Мана карпача, тоза карпача бародаро. Мана чочупари мола бинед, буқачаша бинед. Мол ба таъриф ҳам аста бародаро. Як бор каш поён. Мана сина халташа бинед чӣ хела. Ис биё. Биёш. Ис каш тариф ма биё. Мана бародаро. Синаву парша бинед. Чӣ хел моли фасона. Як бор дига поён мекашем бародаро. ҷӯшида аҳливу осонҷиша нишон метем. Мана сина халташа бинед бародаро. Мана як бор бубанша. Гусалчаша улум ку. Гусалчаи буқача. Мана бародаро гусалчаро улум карда шид. Як бор осонҷиши мола нишон мета баҳри шумо. Гусалчаи буқача. Буҷӯш. Ҳар чор чорчакоша буҷӯш, осонҷиша бинед. Мана бародаро. Осонҷишака. Беҳад осонҷиша ки чорчупари нағз дорад. Сина халти ху идуташа анам дутара буҷӯш. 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 Меша биёр. Як бор ғафси шир нишон метем бародаро. Мана ғафси шир бародаро. Мана бародаро, дар масъалаи шируш иншаллоҳ ки гаранти дора дар ҳамин моло. Ҳар душта гаранти дора. 8 литр шир ҷӯшидестем ҳамин моло. Бо гап дар нигаҳбонии шумо. Дар ҳамин хона 8 литр шир ҷӯшидест, яъне ҳар ду ҳамин моло 8 литри сару бегаҳ молако ҳар душ дуюмзой анал дар дуюмзой қарор дора. уша бишкой. Мана бародаро, ишам молаки хубе фасоне ҳаст. буқачаира бинед. Як буқачаи хай хирсча дора да ира. По парира бин. Ина буқача фасони бада. Мана ҳар душ дар дуюмзой қарор доранд. Як бор ахбороташона гап мезанем, баъд дандонушонам як бора нишон метем. бишкоша. Каш. Мана бародаро. Молам хуб аст, синаву пари нағз кардагиай. Мол нав дар дуюмзой қарор дор бародаро. синаира бинед. Моли беҳад хуб аст. бикаш ист биёша. сини хубе кардагиай ка. бикаш поён баша. як бор раҳгардиша бародаро, қадду басша. Мана сина халташа бинед. қадду басша бинед. паҳми мола бинед бародаро. молам ба таъриф ҳаста. ҳамин ҳар ду моло ба таъриф ҳастан бародаро. буқачаиша бинед. инаиш нав 6 рӯза шудага. буқачаи мештаги худаш маълум айна бародаро. лампарс нигоҳ. як хирсча пӯпарира бинед. мана гову худаш. бу барбанша бор осонҷишу аҳлиша нишон метем. мана бародаро. як бор ҷӯшида аҳливу осонҷиша нишон метем. мана бародаро, як бор гусалчаша улум мекунам. мана
салчаши як бурон када мегзара. баъд ҷӯшида аҳлию осонҷиша нишон медиҳем барои шумо бародарон. ана мол буҷӯш ҳар дуям парар буҷӯш. мана бародарон мол бародаро ҳар душ озод истодагианд, ягон кас намеқипа ёрад. мешав биёр. мана бародаро дар якҷоягӣ ҳар ду шир қафси шира бине бародаро, ҳар душ қаймоқ дорад, ҳар душ ширдори хубам ҳастанд. ҳар душ гуфтесан ку беҳад шири хуб додестиянам дита. бишкоиша якум бародаро як бор нишон дода мегзарем. ами ҳар душ дар дуюм зой қарор доранд. мана бародаро мана дар дуюм зой қарор доранд. уша бишкой. мана бародаро мана ҳар душ дар дуюм зой қарор доранд бародаро. бародаро ахборотои молакоро ҳар душа гуфта гузаштем. инаера номери як мемонем, уша номери ду бародаро. номери як мона бародаро. қати номери ду ҳар душа бародаро як нақ мемонем. 18,500 муомила дорад, доставкаам дорад. доставка ҳисоби канал мешава бародаро. номере ки 24 соат кор мекунад 014 23 21 21 ватсап имо ҳаст. метавонед занг бизанед ба дали пур бародаро.